ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Мадина Тиҷи. Гулнора ҳамагӣ 25 сол дошт ва мебоист роҳҳои зиёдеро дар зиндагӣ тай намуда ба қуллаҳои орзуҳои худ бирасад. Вале сафар ба роҳи Душанбе-Хоҷанд Чаноқ барои ин бонуи фариштарӯю фариштахӯй сафари охирон гашт. ин сафари пурфоҷиа ва хунин риштаи ҷони Гулнораи 25 соларо барканда дар дили ҷамъи пайвандон ва ёру дӯстонаш доғи абадӣ гузошт. вазорати умурии дохилии кишвар аз сар задани як садамаи маргбор дар шоҳроҳи Душанбе-Хоҷанд Чаноқ хабар додааст. тавре ки манбаъ мегӯяд, ин ҳодисаи нохуш рӯзи 8 август тахминан соатҳои 4:30 субҳ дар ҷамоати Ҳамрободи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров рух додааст. Шокирҷон Баракаев, ронандаи 21-солаи мошини Делабо дар километраи 326 шоҳроҳи Душанбе-Хоҷанд Чаноқ аз уҳдаи идора кардани мошини худ набаромада, ба мошини боркаши тамғаи КамАЗ, ки дар канори чапи роҳ беҳаракат меистод, бархӯрдааст. суръати садама чунон пуршиддат будааст, ки танҳо наҷотдиҳандагон тавонистанд одамонро аз дохили мошин берун бароранд. ронандаи Делабо ба ҷароҳатҳои вазнин дар беморхонаи марказии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бистарӣ гаштааст. вале мусофири ин мошин Гулнора соҳибоваи 25 сола аз ин садамаи хунин ҷон ба саломат набурда, дар ҷои ҳодиса фавт дидааст. феълан таҳқиқот идома дорад.